аксари майдонҳое ки дар доираи барномаи давлатии боғу токпарварӣ чанде қабл бунёд шуда буданд, ҳолиё боровар гашта воридоти мевагиро аз хориҷ хело кам намуданд. Дар ҷамоаҳои ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ низ ин тадбир аз нақша беш иҷро шуда калонтарин боғи шафтолу дар ҷамоати деҳоти Узун Хоҷагии Сафар Ҷумаев бунёд гардид, ки дар қаламрави ҷумҳурӣ назир надошта дар секторҳои ҷамоавӣ 89 гектар ва маҷмӯан бо секторҳои хусусӣ аз 300 гектар зиёд аст. чунои роҳбари яке аз хоҷагиҳои ин ҷамоа иброз доштанд, воқеан чанд сол қабл шафтолу ки лазизтарин мева аст, қариб ба пуррагӣ дар водӣ аз байн рафта буду мустақилият ба замин боғҳои онро аз нав эҳё кард. боғпарвар будем, аммо хел боғҳои васеъ, мақсад манзилҳои кушод набуд барои мо ки мо ҳанари худмон нишон будем, мақсад чикор кунем. он вақт 10-15 сотих дар назди ҳавлигӣ доштем. дар ҳақиқат дар вуҷуди мо буд ами боғпарварӣ, ҳамон 10-15 сотих ҳам истифода мебурдем, хуб истифода мебурдем. лекин ҳозир анакун заминҳо ба ихтиёри мо мақсад дода шуда, чанд дида истода ки ҳамин боғи мо 5 гектар ишғол мекунад. ягон метри холӣ нест. ин самаранок истифода мебарем. вақте ки ҳамаи тарафша агар боға чӣ гуна парвариш кардан, чӣ мақсад ҳосил додан, ҳосил гирифтанаш агар омӯхта боша, касе ай зарар намебинад. ҳоли ҳозир дар боғи хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоа якчанд намуди шафтолу парвариш ёфта давра ба давра пухта мерасанд ва ин тартиби интихобӣ ниҳол имкон медиҳад то тирамоҳ аҳолӣ бо шафтолу таъмин бошад. охири май сар карда то моҳи сентябр пешоқафо мисол 2 намуд 3 намуд агар бипаза бо баъди 1 моҳ ё баъди 15 рӯз бо дигар намудаш. ба ҳамин восита ай моҳи май сар карда то сентябр ҳамеша боғи мо да мева ҳаст, содирот ба бозорҳо мекунем, ҳамеша бекор нестем. дохили қатори ниҳолҳо коргоҳеро мемонад ки 30-35 нафар машғули ҷамъоварӣ буда маоши хуб ҳам мегиранд. гуфтем то 30-35 каса барои ҷамъоварӣ ҳосил ба ӯ супоридан дар кор мешавад, мо ба ҳеҷ дигар муҳтоҷ намешавем. харидорони маҳсулот дар ин ҷо аз тамоми гӯшаву канор ҳанусибан ҳамарӯза 3-4 тонна меваи тару тоза аз вилоят берун меравад. боғоти вилоят бисёр зебост, меваҳо ширинай, харидор мо талабот бисёрай, ба ин меваҳои тару тоза талабот бисёрай. боғпарварон як қисм аз маҳсулотро барои зимистон консерва кунонида аз ҳозир захираро барои давраи тунукиҳои сол боэътимод мегардонанд. шафтолу аслан меваи маъмули водӣ аст ва якчанд сол қабл агар дар хотир дошта бошед, қариби ба пуррагӣ шафтолубоғҳо аз байн рафта буд ва хушбахтона бо тадбирҷои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз қариби дар аксари навоҳӣ бунёди шафтолубоғҳо аз сари нав ба роҳ монда шудааст. махсусан дар ҷамоати деҳоти Узуни ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ боғи шафтолу аз 100 гектар зиёд буда дар он 13 намуди ин меваи хуштам парвариш меёбад ва мувофиқи он нафароне ки масалан ба боғпарварӣ ва умуман ба боғ сару кор доранд мегӯянд ки солҳои охир аз ҳисоби дастрасӣ ба муваффақиятҳо масалан ба навгӯиҳо дар боғҳои онҳо 13 намуди шафтолу парвариш меёбад ва ҳар як намуди онҳо давра ба давра пухта расида метавонем ки мо як муддати муайян тамоми бозорҳои мамлакатро бо ин меваи хуштам таъмин гардонем. муҳаммад Шарифи Темур, Манучери Ҷумахон, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Ҷаҳонамо.